саволи дигар дар бораи гум накардани забони тоҷикӣ, расму оинҳои тоҷикӣ дар Русия моро як насиҳат мекардем. баъзе бародаро гуфтанд ки масалан мо дар Русия оилавӣ зиндагӣ мекунем, яъне мо бигем ки аллакай ҳамчун як шаҳрванди Русия шидем, занҳомон ҳам ҳамунҷа, фарзандомон ҳам ҳамунҷа. акун ман иҳора дар хонадонои онҳо ҳамашда меҳмон шудагии ман аз ҳолу аҳволи ин бародаро ҳамаш огаҳӣ дорам. вале дар ҳамун ҷо ман ба инҳо гӯшзад карда будам ки дар баробари донистани забони русӣ, забони тоҷикиш ки забони модарӣ бигем, ин аввалин дараҷа меистад. падарҳо ва модарҳои хеле гиромӣ, шумо беаҳамиятӣ накунед ё шумо содагӣ накунед ки халас аҳамият ба забонҳои модаритон натиҳед, балки гӯед ҳамин русиро ёд гирад, англисиро ёд гирад, хитоиро ёд гирад. мақсад тоҷикиш муҳим нест. дар ин шумо бисёр бародарои азиз, бисёри бисёр як хатои калонеро анҷом медиҳед. шумо дар ҷони ҳамин фарзандо ҷабр кардагӣ, шумо дар ҳаққи ҳамин бачаҳо бигем бисёри бисёр гунаҳгори калонед. барои ҳамин инҳо чӣ медонед шумо ки ояндаи шумо оё дар ҳамон мулкҳо ҳаст ё ояндатон дар ҳамин ватани худтон аст. агар мабодои фардо шумо ба ҳамин ҷо биёед, фарзандои шумо тоҷик, бачаи тоҷик, духтари тоҷик, яке вақте забонша намедона, бародаро охир вақте мегем шармай айбай айида шарма айб ҳаста ки тоҷик тоҷикиро надонад. ин тоҷикои мо як содагӣ дорем. вақте ки ин бачаакомон фарзандагокон дигар забонҳоро ёд бигира, дилмона мебара, фромӯш мекунем, дигар мегем ин тоҷикӣ шуқа зарур нест. зарур тоҷикӣ аст. ҳар ки забони худша ки надона, дигар забонҳоро намедона. барои ҳамин шояд ман фикр мекунам ки агар ба шарти ҳамин тоҷикои мо забони тоҷикишона гум кунанд, дар рӯи дунё ягона миллате ҳай ки забони худша намедона. ҳамаи мардуми дигар забондонанд, лекин забони худшонам хуб медонанд. ман дар Русия дидам бисёртона фарзандотон намедона забони тоҷикиро, ва мегум тон ин қадар беаҳамияту бепарвоӣ. аз дигар миллатҳо омадагӣ дар ҳамин тоҷикистон, ҳиндиё, амрикоиё, хитоиё омада тоҷикӣ омӯхтисанд. аз шумо як забони тайёра айдаст додагӣ. барои ҳамин хоҳаро бародаро, ин бисёр як гуноҳи калона. ман ҳозир хиёнат бугум бо мушкилтару вазминтар меғалта дар ҳаққи фарзандо, ки иам ай хиёнат кам нест ки фарзанда вақте ай забони ҳамон миллати худаш, модари худаш вақте ки маҳрум ай. пагаи фарзандро раҳмат намега, намега ҳазор раҳмат падари модар ки мара урусиро қади забонҳои дигар омӯзондӣ. сол мега ку бояд ҳамонро миллат шата дар ҳамон паспортай дар шоданомаи тоҷик нависондай ку, вай мега ку ман тоҷикам, яки тоҷикиро намедонам. аз ин лиҳоз ина ҳам муҳим ва ҳар чизе ки аз ҳамон расму оинҳое ки мегем, аку мақсади ман чи аст ки шумо дар ҳамон ҷо ҳам ҳамсоядориҳотона мақсад риоя кунед, рафту омадотона бикунед. хоб ҳар як идаҳое ки мешава аз ҳоли якдигар хабаргирӣ кунед, сари гули якдигар буред, аз бемориҳои якдигартон хабар бигиред. халас дар ҳамон ҷо ҳам ҳеҷ гоҳ ҳамин чизҳоро ай даст натиҳед. шумо мусалмонед, ира фаромӯш накунед. аз қоидаву қонуни диндоритон бародарои азиз доим бояд огаҳӣ дошта бошед. дар гузоштани номҳои фарзандотонам аҳамият битен. номҳои фарзандотонам номҳое гузоред ки аз ислом, аз дин мон боша, як кас пага шиносад ки ин одам мусалмон аст.